ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, шаби гузашта дар турнири UFC Fight Night мухорибаи Лоик Раджабов зидди Трей Огден баргузор гардид ки мутаассифона Лоик дар ин мухориба шикаст хӯрд. Дар ин навор мо статистикаи мухориба, қарори баровардаи доварон ва суханхои Огденро баъди мухориба оиди Лоик Раджабов омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. табрик бо ғалаба, гӯй ки дар ҷанг туро ягон чиз ҳайрон кард. ӯ шахси бадвоҳима аст, лекин вақте ки мо ҷангро оғоз кардем, ман фаҳмидам ки рӯҳан ҳамчун ҷангвар ман сахтарам ва ин чиз маро ҳайрон кард. вақте ки ӯро бадвоҳима мегӯӣ, ин чиз аз дигар рақибони ту фарқ мекунад ё ин ки онҳо ҳамаашон бадвоҳима менамоянд? шумо танҳо ба ин шахс назар кунед. ӯ ҷангвари калон, ҷисман шахси бақувват аст. ӯ каме бефикрона меҷангад, лекин қувваи ӯ хатари ҷиддӣ оварда метавонад. медонед, ман фикр мекунам ки рақиби пеш аз ӯ буда Курд Холобод бадвоҳиматар буд, лекин Лоик танки ҳақиқӣ аст, чӣ гуна ки ӯро меноманд. ва дӯстон, ин буд суханҳои рақиби Лоик Трей Огден. ҳозир бошад мегузарем ба статистикаи мухориба. чӣ гуна ки дар рӯи экранҳои худ дида истодаед, дар зарбазании умумӣ онҳо баробар ба якдигар зарба задан. Лоик аз 164 зарба 107ро ба ҳадаф расонда тавонистааст. ана Огден бошад аз 143 108ро ба ҳадаф расонда тавонистааст. дар зарбаҳои аксентӣ Лоик аз 94 зарба 44ро ба ҳадаф расондааст. Огден бошад аз 47 зарба танҳо 21ро ба ҳадаф расондааст ва гуфта мешавад ки дар зарбазанӣ Лоик хубтар менамоид, лекин дар текдаунҳо ва дар идораи рақиб Огден бартарӣ дошт. ӯ 4 текдаун гузаронидааст, Лоик бошад ягон текдаун ва ӯ Лоиқро дар замин 9.5 дақиқа идора кардааст. Лоиқ бошад танҳо 1.5 дақиқа. ва акнун дӯстон, биёед мебинем ки доваро ин мухорибаро чӣ гуна баҳо доданд. довари якум Майк Белл якум ва дуюм раундро бо ҳисоби 9-10 ба Огден додааст. ана сеюм раундро бошад 10-9 ба Лоиқ додааст. ҳамин гуна якум довар бо ҳисоби 28-29 ғалабаро ба Огден додааст. довари дуюм Эрик Колон ҳар се раундҳоро бо ҳисоби 9-10 ба Огден додааст ва дар умум бо ҳисоби 27-30 ӯ ғалабаро ба Огден додааст. довари сеюм Ҷуникиро Камиҷо раунди якум ва дуюмро бо ҳисоби 9-10 ба Огден. ана сеюм раундро бошад бо ҳисоби 10-9 ба Лоиқ додааст. дар умум бо ҳисоби 28-29 ӯ ғалабаро ба Огден додааст. ҳамин тариқ дӯстон, ҳамаи доваро дар ин мухориба ғолиб Огденро диданд ва аз рӯи статистикаи мухориба Огден дар ин мухориба танҳо барои идораи рақиб ва текдаун ғалаба ба даст овардааст. худи шумо дӯстон бо ин қарори доваро розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.